ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дорӯҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дорӯҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дорӯҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дорӯҳои даркории худро дастрас мекунен. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера фикрҳои худро баён кард. муҳорибаи Ислам Махачев зидди Чарлз Оливераро тамошо кардам ва гуфта метавонам ки муҳорибаи олиҷаноб буд. фикр мекунам ки ислам аз ҳама захвати сахт дорад, гӯё ки захвати ӯ аз сайёраи мо нест. чунки шумо дидем ки чӣ гуна Чарлз Оливера зуд таслим шуд. ислам тамоман дар дигар сатҳ аст ва ӯ маро доимо ҳайрон мекунад. вақте ки ӯ Дрю маҷбур кард ки таслим шава, ин чиз ҳайратовар буд. вақте ки ӯ Дэн Хукерро маҷбур кард ки таслим шава, ин кори олиҷаноб буд. аммо коре ки ӯ бо Чарлз Оливера кард, бо шахсе ки дар таърихи UFC рекорд дар ғалабаҳо бо тариқи сабмишн дорад ва ислам ӯро бо тариқи сабмишн шикаст дод, ӯро маҷбур кард ки таслим шава, ин чиз маро аз ҳама зиёд ба ҳайрат овард. ислам ин корро ба осонӣ ва бо бартарӣ хеле калон кард. Махачев ин як чизи ғайриинсонӣ аст. ӯ дар октагон хеле бадҳайбат менамояд, гуфтааст Роган. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин усули Махачев чунон сахт буд ки Оливера дарҳол таслим шуд. аммо бояд қайд кард ки аз ин мавқеъ, аз ин усул баромада мешавад ва чӣ гуна ин корро карда мешавад чанд моҳ пеш Ҳабиб Нурмагомедов нишон дода буд. марҳамат, тамошо мекунем. хеле ки дидем дӯстон, Нурмагомедов дар ин навор нишон дод ки аз ин усул баромада мешавад. лекин ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки қувваи ислам хеле калон аст ва Оливера ҳатто барои фикр кардан вақт надошт. чунки чунин устоди сабмишинҳо ба монанди Оливера бояд ки аз ин гуна усулҳо худро раҳо карда тавонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? Оливера агар кори кардаи Ҳабибро мекард, раҳо ёфта метавонез ё ки не? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо гуфт ки бо Шон Омели барои камарбанди муваққатии вазни 61 кг ҷангидан мехоҳад. ман фикр мекунам ки мо бояд якчанд муддат Алҷеймин Стерлингро фаромӯш кунем. ӯ мехоҳад ки то мобайни соли оянда танаффус гирад, дар ҳоле ки ӯ бо ҷангвари маъюб ҷангид. шахсеро шикаст дод ки як дасташ кор намекард. ин кор умуман ғайриқонунӣ аст, аммо дар чунин ҳолат ҳам корҳои хуб карда мешавад. чаро ки мо бо Шон Омели барои камарбанди муваққатӣ муҳориба нагузаронем? ман фикр мекунам ки ин кор кӯмак мекунад ки вазни 61 кг дар як ҷо наистад ва дар ҳаракат бошад, гуфтааст Сехудо. дӯстон, ростӣ Сехудо дар ҳақиқат бармегарда ё не? ман ин чизро намедонам, аммо фикр мекунам ки ин муҳориба барои Омели муҳорибаи хуб нахоҳад шуд. ана муҳорибаи Сехудо зидди Стерлинг бошад, муҳорибаи хеле шавқовар мешуд. топови ҷангвари вазни 57 кг UFC Аскар Аскаров расман эълон кард ки дигар ӯ ҷангвари UFC нест. ассалому алайкум. аз сабабе ки бозгашти ман аз ҳисоби саломатиам дер давом карда истодааст ва ин охирон муҳорибаи ман аз рӯи шартнома буд, ман аз UFC талаб кардам ки маро озод кунанд ва онҳо розӣ шуданд. дар аввал саломатии худро хуб мекунем ва баъд мебинем ки чӣ гап мешавад, навиштааст Аскаров. хотиррасон мекунем ки то соли 2022 Аскар Аскаров ҷангвари бебоғ буд, аммо моҳи марти ҳамин сол дар муҳориба зидди Кайкара Франс бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод ва аввалин маротиба дар карьераи профессионалии худ шикаст хӯрд ва баъд ду маротиба аз сабаби бад шудани саломатиаш ба муҳориба баромада натавонист ва акнун чӣ хеле ки мебинем карьераи худро ба анҷом расонд. мо ба Аскар Аскаров муваффақият орзумандем ва албатта ки ба ӯ саломатӣ хоҳонем. дӯстон, дар ҳамин ҷонавори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.